Ассалому алейкум дӯстон, хуш омадем ба шабакаи мо. Дар навори имрӯза барои шумо тозатарин ва муҳимтарин хабарҳоро аз ҷаҳони ММО омода кардем ва боварӣ дорем ки навор ба шумо писанд меояд. Барои ҳамин наворро то охир тамошо кунед. Мо боша оғоз мекунем. Дӯстон, акнун шумо метавонед аз ширкати Шифофармо ҳама намуд доруҳои гиёҳиро бо нархи арзон ва сифати олӣ дастрас кунед. Доруҳо барои хароб ва фарбешавӣ, дарди дил, дарди меъда, пастаҳо барои хунукзадагӣ, барои қавӣ кардани мардонагӣ, барои шахсоне ки фарзанд ёфта наметавонанд, равғани усма, хилба, равғани сиёҳдона барои ҳамаи дардҳо, шампунҳои гиёҳӣ. Худи ҳозир ба номерҳои дар рӯи экран буда занг зада доруҳои даркории худро бо нархи арзон дастрас кунед ва ҳатман аз номи канали Паҳлавон гап занед. Ҳамин гуна шумо ҳам доруҳои даркории худро дастрас мекунед ва ҳам канали моро дастгирӣ мекунед. шаби гузашта ситораи калони ММА Конор Макгрегор эълон карда гуфт ки чемпиони вазни ним сабуки UFC Александр Волконовский барои ӯ рақиби хеле осон аст. биёед суханҳои Макгрегорро гӯш мекунем. аз ҳои ман пурсен ки Волконовский рақами яки паунд фур паунд аст. беақлӣ. барои ман ин кори хеле осон аст. 100% кори дақиқ. ӯро хонда мешавад ва ӯ аз зарбаҳо меафтад. ба ман писанд аст ки ӯ дар даст камарбанд дорад, чунки дар як марҳила мо бояд ки бо ӯ муҳориба гузаронем то ин ки ҳамаи бузургтарин ҷангоҳарони вазни ним сабук хувозмоӣ кунанд ва дигар ягон кас ба худ савол надиҳад ки аз ҳама бақувваттар ҷангори вазни ним сабук кист, навиштааст Макгрегор. ана Волконовский боша дар ин суханҳои Макгрегор ҷавоби кӯтоҳ дода навишт ки биё ин корро дар турнири UFC 300 ташкил кунем. хотиррасон мекунем ки Конор Макгрегор карьераи худро аз вазни ним сабук оғоз кардааст ва дар ташкилоти UFC ӯ аввалин маротиба дар вазни ним сабук чемпион шуда буд ва боз ӯ боре ҳам дар вазни ним сабук дар ташкилоти UFC шикаст хӯрдагӣ нест ба монанди Волконовский ва ма фикр мекунам ки муҳорибаи онҳо яке аз муҳорибаҳои калон мешуд. ба фикри шумо чӣ дӯстон? Конор Макгрегор Александр Волконовскийро шикаст дода метавонист ё ин ки Волконовский ӯро ба осонӣ мезанад? метавонем фикротонро нависед. мо боша мегузарем ба дигар хабар. шаби гузашта ду ҷангвари машҳури тоҷик, ҷангвари бебохти Беллатор Сарвар Ҳомидов ва ҷангвари UFC Муин Ғафуров якҷоя тамрин гузарониданд. хотиррасон мекунем ки Сарвар Ҳомидов рекорди 15-0 дорад ва ӯ дар вазни 61 кг баромад мекунад. айни замон ӯ ҷангвари Беллатор аст ва ӯ дар ин ташкилот ду муҳориба гузаронида дар ҳар дуяш ғалаба ба даст овардааст. ана Муин боша ҷангвари UFC аст ва ӯ низ дар вазни 61 кг баромад мекунад. Муин дар UFC як муҳориба гузаронидааст ва мутаассифона дар ҳамон муҳориба шикаст хӯрда буд. акнун Муин ва дастааш ният доранд ки моҳи октябр дар Абу-Даби дар турнири UFC 294 баромад кунанд. мо боша ба ҳамаи варзишгарони тоҷик муваффақият ва бурдборӣ хоҳонем. яке аз ситораҳои калони UFC ҷангори вазни миёнаи UFC Ҳамзат Чимаев чемпиони нави дивизиони худ Шон Стрикландро табрик карда ба ӯ нома монд. Шон Стрикланд табрик, ба наздикӣ вомехӯрем Майк, навиштааст Чимаев. ва дӯстон, шояд ки шумо ҳозир пурсен ки Майк кист? бори аввал вақте ки ман ин суханҳои Чимаевро дидам ман ҳам нафаҳмидам ки Майк кист, аммо баъд каме маълумот ҷамъ карда фаҳмидам ки Ҳамзат суханҳои Йоэл Ромероро истифода бурд вақте ки Майкл Биспинг чемпион буд ва Ромеро ба ӯ визов дода буд. бояд гуфт ки Стрикланд ва Биспинг стилҳои монанд доранд ва барои чемпион шудан ба онҳо чандин солҳо дар кор шуд. аз ҳамин сабаб Ҳамзат Шонро Майк номид. хотиррасон мекунем ки Ҳамзат Чимаевро муҳориба зидди Павло Коста интизор аст ва муҳорибаи онҳо рӯзи 21 октябр дар турнири UFC 294 ба нақша гирифта шудааст ва агар ки Ҳамзат дар ин муҳориба ғалаба ба даст биёрад, пас ӯ яке аз довталабони асосӣ барои камарбанд мешавад. ана муҳорибаи асосии турнири UFC 294 бошад реванш байни Ислам Махачев ва Чарлз Оливейра мешавад. дӯстон, ин буд хабарҳои имрӯза. фикр ақидаҳотонро нависен, ҳатман дар канали мо обуна шавен. то боздид, хонободу сарбаланд бошед.